Парвез аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Ҳар касе ки блогер шиданиай, марҳамат, мо дастгириш мекунем. Аз Свердловск, шаҳри Екатеринбург, Самбои ТВ аваям видеои навз дора. Баъд вастошти музика мақсад хулоса гап датаги ҳаму канал медонем ҷои дастгирӣ агар наистага дамҷа ҳаста бачое ки ами блогерои наван мехоҳанд ки видеои нав партоянд, фақат дроен датаги видеошон класс монем. Майли панотон ба худо то дидана. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ба тамоми тамошобинони YouTube. Ноимат Ҷаҳонгир, канали Васточ Ная Музика. Мо худмон блогери наве, мехоҳем ки ҳамаи блогерои нава дастгирӣ кунем. Бародарон ва хоҳарони азиз, кадоме ҳам видеоро мебинанд, подписатсия кунен дар канали мо, лайк монен. Иншолло ки бо дигаро мисол бо кадоме ки блогер шидан мехоҳам мо дастгирӣ мекунем. Бо пешравиҳои нава иншолло ки кадоме блогерам набошен, подписатсия кунен, лайк монен, иншолло ки пушаймон намешавем. салому алейкум бародаро, нои ман Али Муҳаммад аз канали Ғарм Сити. Ман блогери нав ҳастам ва ман мехоҳам ки шумо маро дастгирӣ кунед то каналам рушд ёбад. Ман видеои хуб карда мепартоям дар бораи истифодабарии программаи телефон, дар бораи тарҷумаи ҳоли одамони машҳури дунё ва инчунин дар канали ман саволҷавоб низ мешавад. Ман фикр мекунам ки ин бисёр хуб аст. ва боз ман забони англисиро медонам. Агар касе ки забони англисиро омӯхтан мехоҳад, ман метавонам дар оянда видеои хуб карда партоям. ва барои ғарми бачаҳое ки дар муҳоҷиратанд, метавонам аз шаҳраки Ғарм видеои хуб карда партоям. ва мо низ блогероро дастгирӣ мекунем. касе ки блогери нав аст, марҳамат, мо дастгириш мекунем. раҳмати калон. салом бародарони азиз, мо мехоҳем як канала поддержка кунед, беҳад видеои нав пешкаши шумо мегардонад. ҳаминҷа медурем менависем бо ҳарфи калон, дил ба дил. оке мекунем. инамҷа камакак таъм мефурӯем бародарони азиз. ҳаминҷа ҳозир меоемаш. ина дил ба дил. ҳаминҷа подписатсия меҷиқе бародарони азиз. хай медурем ябо мебинемаш. ина хела видеоҳои нағз пешкаши шумо мегардонад. илтимос замин подписатсия кунед ва зангураро озодӣ кунед, то ки видео be шуморо биёяд.